ҷузъи хеле муфиди хонаи ҳушманд муаррифӣ шуд. Aqara нуқтару сенсори ҳузури FP2 ҷузъи хеле муфиди хонаи ҳушмандро муаррифӣ кард. бо ёрии он сенарияҳои ҷолиби автоматиро эҷод кардан мумкин аст. Масалан, агар шумо сари мизи корӣ мешинед, бо фармони сенсор чароғи миз метавонад рӯшан шавад ё чароғи хонаи хоб. Агар шумо ба бистар дароед, як сенсор қодир аст ҳузури то 5 нафарро дар як вақт дақиқ фаҳмад. Aqara FP2 метавонад афтодани одамонро муайян кунад. ин махсусан муҳим аст агар шахси пиронсол дар хона бимонад. агар сенарияи мувофиқро танзим кунед, барнома метавонад шуморо дар бораи чунин ҳаракатҳои ногаҳонӣ огоҳ созад. як унсури дигари бехатарӣ ин қобилияти ба таври худкор фурӯзон намудани режими ҳимоявӣ дар ҳолати беодам будани хона аст. дар сенсор сенсори дигари рӯшнондиҳанда насб шудааст. бинобар ин онро барои равшан кардани хона низ истифода бурдан мумкин аст.